Салом, бинандагони арҷманд. Нашри нави барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро дар рӯзи душанбе, 22 апрел тақдим мекунем. Ин барнома бо иттифоқи ҳамкорон дар Тоҷикистон ва Прага таҳия шудааст. Ҳоло бо мавзӯъҳои асосии нашри барнома шинос шавед. Сафари вазири корҳои хориҷии Бритониё ба Тоҷикистон: байни Душанбе ва Лондон ҳавопаймоҳо ба парвоз медароянд. Нерӯҳои Тоҷикистон ва Русия аввалин бор баъди ҳамла ба Крокус машқҳои муштарак барпо ва террористони тахаюлиро нобуд карданд. Селу обхезӣ ҳар сол садҳо нафарро дар Тоҷикистон бехонаву саргардон мекунад. Сабаб танҳо тағйири иқлим аст ё чизи дигар? Хоку лою гил ярч фуромада, хонаҳои мо дар зери лой мондамаш. Имрӯз вазири корҳои хориҷии Бритониё Дэвид Кэмерон дар Душанбе бо президент Эмомалӣ Раҳмон ва вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин мулоқот кард. Кэмерон аз оғози давраи нав дар муносибатҳои миёни Бритониёи Кабир ва Осиёи Марказӣ ва сармоягузории бештар дар минтақа, аз ҷумла Тоҷикистон, хабар дод. Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳад. Аввалин сафари вазири корҳои хориҷии Британияи Кабир ба Тоҷикистон. Дэвид Кэмерон дар ин ҷо гуфт, барояш шараф аст, ки ба ҳайси аввалин мақомдори баландпояи Британия ба Душанбе сафар мекунад. Эмомалӣ Раҳмон дар ин вохӯрӣ гуфт, кишвараш барои рушди муносибатҳо бо Бритониё таваҷҷӯҳи зиёд дорад. Ду тараф ҳамчунин дар бораи ҷалби сармояи Бритониё ба бахшҳои саноат, дорусозӣ ва кишоварзии Тоҷикистон суҳбат карданд. Дэвид Кэмерон субҳи 22 апрел ба Душанбе расид. Ӯ дар вохӯрӣ бо ҳамтои тоҷикаш Сироҷиддин Муҳриддин аз имкониятҳои ҳамкории Лондон бо кишварҳои Осиёи Марказӣ гуфт. Мо зарфиятҳои зиёде барои ҳамкорӣ бо ҳама кишварҳои Осиёи Миёна, шурӯъ аз Тоҷикистон, дорем. Ин робитаҳо метавонад дар бахшҳои тиҷорат, савдо ва муҳити зист бошанд. Ҳамчунин мо дар робита ба масоили минтақавӣ ва байнулмилалӣ суҳбат мекунем. Мақомдорони тоҷик сафари вазири корҳои хориҷии Бритониё ба Душанберо муҳим гуфтанд. Мо хушҳолем, ки шумо сафари таърихии худро ба минтақа аз Тоҷикистон шурӯъ кардед. Шумо дар ин сафар бисёр машғул хоҳед буд, аз баъзе маконҳои дидании Тоҷикистон боздид мекунед, аз ҷумла аз Норак. Тоҷикистон ва Британияи Кабир додугирифти зиёд надоранд. Гардиши мол миёни ду кишвар соли 2022 ҳамагӣ 6,1 миллион доллар будааст. Аммо ахиран таваҷҷӯҳи муҳоҷирони тоҷик ба бозори меҳнати Британия зиёд шудааст. Ҳарчанд кам, аммо давоми 2 соли охир як қисм шаҳрвандони Тоҷикистон барои кор ба Британия рафтанд ва ин раванд идома дорад. Ду тараф бовар доранд, ки боздиди Дэвид Кэмерон ба равобити Душанбе ва Лондон таъсири мусбат хоҳанд расонд. Дар мулоқоти вазирони корҳои хориҷии Бритониё ва Тоҷикистон имрӯз созишнома дар бораи парвози мустақими миёни Душанбе ва Лондон имзо шуд. Он гуна ки ҳамкорам дар гузориш гуфт, сафари Кэмерон замоне сурат мегирад, ки ҳамкориҳои иқтисодии миёни Бритониёи Кабир ва Тоҷикистон кам аст. Ҳоло савол ин аст, ки то куҷо сафари раҳбари сиёсати хориҷии Бритониё ба Тоҷикистон метавонад воқеан ҳам ин ҳолатро ислоҳ кунад. Дар ин бора пеш аз барнома бо коршиноси Осиёи Марказӣ Брюс Панир ҳамсӯҳбат шудем ва нахуст аз ӯ дар бораи аҳамияти ин сафар барои ду тараф пурсидем. Ин аввалин сафари вазири корҳои хориҷии Бритониё ба Тоҷикистон аст. Вай гуфт, ки дар бораи масоили муҳим барои Тоҷикистон ва Осиёи Марказӣ суҳбат мекунад. Мавзӯи тағйирёбии иқлим бешубҳа аввал аст. Мубориза бо терроризм як мавзӯи муҳим аст. Мо дар бораи шохаи Хуросони гурӯҳи Давлати Исломӣ на танҳо дар Афғонистон, балки дар Аврупо ва дар дигар ҷойҳо ва ҳамлаи онҳо ба Крокус Сити Ҳол хабар дорем. Маълум аст, ки миёни онҳо мубодилаи фаровони иттилоот вуҷуд дорад, чун Тоҷикистон ҳамсарҳади Афғонистон аст. Бовар дорам, маълумотеро, ки аз фаъолияти шохаи Хуросони гурӯҳи Давлати Исломӣ ба даст меоранд, дар ихтиёри ҳам мегузоранд. Мавзӯи дигар захираҳои табиии Тоҷикистон мешавад. Бритониё ҳам мисли дигарҳо ба ашёи хом ниёз дорад ва намехоҳад, ки Чину Русия тамоми онро аз худ кунанд ва Тоҷикистонро бе ҳеҷ чиз гузоранд. Ва суоли дигаре, ки бо таҳлилгари амрикоӣ дар миён гузоштем, дар бораи замони сафари Дэвид Кэмерон ба Душанбе буд, ки чаро маҳз ҳоло сурат гирифт. Дар бораи замони анҷоми ин сафар, ҳарчанд бовар дорам, ки онро аз пеш омода кардаанд, баъди ҳамла ба Крокус ин сафар пеш аз ҳама барои Тоҷикистон пураҳамият мешавад. Мо медонем, ки вазъи муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия даҳшатнок шудааст. Онҳо метарсанд аз хона берун шаванд. Ҳукумати Русия барои хатми ин ҳолат ҳеҷ коре намекунад. Рӯзе нест, ки видеое аз ҳамла ба муҳоҷирон нашр нашавад. Аз ин рӯ ин як фурсати хуб барои Кэмерон аст, ки бо ин сафараш бигӯяд: мо ҳамаи шуморо террорист намешуморем, дар ҳоле ки чунин муносибат хеле бад аст. Мо мехоҳем, ки бо Тоҷикистон шарик бошем. Мо бо дигар кишварҳои минтақа ҳамкор будан мехоҳем. Ташаккур. Брюс Панер, таҳлилгари масоили Осиёи Марказӣ буд, ки дар бораи сафари вазири умури хориҷии Бритониё ба Тоҷикистон суҳбат мекард. Нерӯҳои Тоҷикистону Русия охири ҳафтаи гузашта ба размоишҳои муштарак поён доданд, ки дар ҷараёни он шеваҳои ҷанг бо тундравон ва гурӯҳҳои мусаллаҳи ғайриқонуние тамрин шуд, ки гӯё аз он тарафи марз гузаштанд. Ин аввалин машқи низомии сарбозони ду кишвар баъди ҳамла ба Крокус Сити Ҳол дар як моҳи пеш аст, ки 11 шаҳрванди Тоҷикистонро ба он муттаҳам карданд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Ҷанг дар як гӯшаи вилояти Хатлон ва дар размоишгоҳи Ҳарбмайдон, ки начандон дур аз марзи Афғонистон ҷойгир аст. Дар ин ҷо нерӯҳои Тоҷикистону Русия бо душмани тахаюлӣ меҷанганд, ки гӯё аз он тарафи марз гузаштааст. Машқҳои низомии муштарак рӯзи 18 апрел ба поён расид ва видеоҳои онро Вазорати дифои Русия нашр кард. Тоҷикистон ба Афғонистон, ки як ҳалқаи гурӯҳи Доиш он ҷо паноҳ бурдааст, 1300 километр марз дорад. Маҳз ҳамин гурӯҳ масъулияти ҳамла ба толори консертии Крокус дар наздикии Москавро бар уҳда гирифт, ки дар он 144 нафар кушта шуданд. Дар ҷараёни размоиши муштарак нерӯҳои ду кишвар аз аслиҳаву муҳиммоти ҷангии гуногун истифода бурданд. Сар аз чархболҳои ҷангӣ то ба дронҳои хурди қотиле, ки ҳоло дар ҷангҳои муосир васеъ истифода мешаванд. Ба қавли фармондеҳони рус, дар ин размоиш таҷрибаҳоеро, ки дар ҷанги Украина бардоштанд, ба кор бурданд. Бо назардошти таҷрибаҳои бардошта аз ҷангҳои муосир, ҳангоми иҷрои вазифаҳо дар тамринҳо аҳамияти зиёде ба усулу шеваҳои нав ва васоили нави муборизаи мусаллаҳона дода шуд. Фармондеҳони рус гуфтанд, ки ҳангоми тамринҳо душмани рамзӣ, ки террористону гурӯҳҳои мусаллаҳ буданд, нобуд карда шуданд. Тоҷикистону Русия узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ ҳастанд ва Тоҷикистон мизбони як пойгоҳи азими низомии Русия аст. Ба навиштаи хабаргузории Ройтерс, машқҳои низомии муштарак аҳамият додани ду тараф ба ҳамкориҳои низомиро нишон дод, агарчи ҳамлаи террористии Крокус хатари тира шудани робитаҳои ду тарафро ба вуҷуд овард. Аксарияти муттаҳамони боздоштшуда ба ҳамла шаҳрвандони Тоҷикистон ҳастанд. Ҳарчанд Русия иддао дорад, ки дар паси тирандозӣ дар Крокус нерӯҳои махсуси Украина меистанд. Киев ин иддаоро рад кардааст. Мақомоти Тоҷикистон ҳам чанде пеш иддаои як мақомоти баландпои амниятии Русияро рад карданд, ки гуфт сафорати Украина дар Тоҷикистон машғули киро кардани зархарид барои ҷанг ба зидди Русия аст. Дар минтақаҳои Тоҷикистон, махсус ноҳияҳои Ваҳдат, Рӯдакӣ ва Темурмалику навоҳии атрофи Душанбе, дар пайи борону сел дар чанд рӯзи ахир даҳҳо хонавода осеб дидааст. Сокинони ҷамоати Гулистони ноҳияи Восе ҳам бо ирсоли навор аз омадани сел ва зарари он ба хонаҳои мардум хабар доданд. Селу обхезӣ бештар дар Тоҷикистонро паёмади тағйири иқлим медонанд ва дар ин бора ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ гузорише омода кард, ки онро ҳамроҳ мебинем. Ёдгорои Махмалиева дар манзили нав барои хонаводааш хӯрок мепазад. 4 соли пеш онҳо дар як ноҳияи кӯҳӣ зиндагӣ мекарданд. Бар асари омадани ярч хонаи онҳо пур аз сангу хок ва вайрон шуд. Як муддат дар хайма зиндагӣ карда, баъди як соли фалокати табиӣ онҳоро ба деҳаи Навбунёд дар ноҳияи Хуросон кӯчонданд. Ина уже 4 сол шуд мо дар инҷа зиндагӣ мекунем. Иҷа нағзай, Ина роҳҳои асфалт кардан мона, об ва провод гузарондан. Дар пеш мо медпунктай. Ёдгорой ва шавҳару фарзандонаш лаҳзаи даҳшатбори зери хоку лой мондани хонаашонро пайваста ба ёд меоранд. 20 май аз кӯҳ дар натиҷаи офатҳои табиӣ, боридани борон, хоку лою гил ярч фуромада, хонаҳои мо дар зери лой мондамаш. Мо унҷа хай муддати қариб як ҳафта борин хай иҷозат додан, кандем, чие ки илоҷ расид кандем, гирифтем, овардем инҷа. Ҷамолиддин ва ҳамсараш аз ҷумлаи ҳазорҳо сокиноне ҳастанд, ки барои наҷоти ҷони худу фарзандон тарки хонаву деҳа кардаанд. Фалокатҳои табиӣ ва хатари омадани селу ярч мисли ин хонавода садҳо нафарро дар Тоҷикистон водор кардааст, ки аз минтақаҳои хатарнок ба ноҳияҳои дигар бикӯчанд. Барои гурӯҳе аз ин муҳоҷирони дохилӣ ё экологӣ дар минтақаи ҷануби кишвар хонаҳои хоксорона сохтаанд. Ба зиндагӣ дар ҷои нав ҳам ин мардум то ҷое одат кардаанд. Уҷа хеле дур будай. Мо ҳоло дар ин ҷо вақте ки дар он ҷо дар раҳ сарф мекардем, дар ин ҷо метавонем дер аз хоб дер хеста, боз дарсҳоямонро тайёр намуда, баъд ба мактаб равем ва барои имтиҳонҳои давлатӣ тайёрии хуб бинем. Ба иттилои мақомоти Тоҷикистон аз соли 2000 то 2017 45 ҳазор нафар ба минтақаҳои бехатар кӯчонида шудаанд. Даҳҳо ҳазор хонаводаи дигар дар навбатанд. Ба гуфтаи масъулин, дар кишвар беш аз 100 минтақаи хатарнок барои зиндагӣ аст, ки бояд сокинон аз ин маконҳо кӯчонида шаванд. 67 манзили истиқоматиро бо дар деҳаи сисолагии истиқлолияти ҷамоати Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Комитети ҳолатҳои фавқулодаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон барои он сохта шуд, ки деҳаи Неъматло Асадло дар минтақаи хавфнок ҷойгир буданд. Шаҳрвандони он деҳаро бо шумораи зиёда аз 900-920 нафар шаҳрванд ба манзилҳои истиқоматии деҳаи навбунёди сисолагии истиқлолият кӯчонида ба истифода додем. Ба иттилои расмӣ, танҳо дар соли гузашта дар кишвар 557 офати табиӣ рух дода, 51 нафар фавтидаанд. Дар гузориши имсолаи Созмони Милали Муттаҳид дар бораи тағйирёбии иқлим, Тоҷикистон осебпазиртарин кишвар дар Осиёи Марказӣ гуфта шудааст. Бино ба арзёбии Бонки Ҷаҳонӣ, аз соли 1992 то 2019 дар пайи офатҳои табиӣ кишвар беш аз 1,8 миллиард доллар зарар дидааст. Ва як хабари дигар, Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз ба Итолиё сафар кард ва қарор аст фардо 23 апрел дар шаҳри Рум бо нахуствазири ин кишвар Ҷорҷа Мелони дидору гуфтугӯ кунад. Дафтари матбуоти президент онро сафари расмӣ номидааст. Гурӯҳе аз мухолифони ҳукумати Тоҷикистон имрӯзи таассуф карданд, ки кишвари аврупоии Итолиё раҳбари худкома Эмомалӣ Раҳмонро пешвоз мегирад. Паймони миллии Тоҷикистон аз 20 апрел бо нашри як баёния гуфт, тааҷҷубовар ин аст, ки кишварҳои аврупоӣ алайҳи Владимир Путин, президенти Русия, ва Александр Лукашенко, раиси ҷумҳурии Беларус, таҳримҳо эъмол карданд, аммо на танҳо Эмомалӣ Раҳмонро таҳрим намекунанд, балки ӯро пешвоз мегиранду дасташро мефишоранд. Ин эътилофи созмонҳои мухолиф дар идома Эмомалӣ Раҳмонро ба фақру нодории мардум ва саркӯбгарию нақзи ҳуқуқи башар дар беш аз 30 соли ҳокимияташ танқид кардааст. Ва бинандагони арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. Ташаккур, ки то ин лаҳза бо мо будед. Хабару видеоҳои бештарро метавонед дар вебсайти мо ozodi.org дастрас кунед. Инчунин ба саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Тикток ва Одноклассники ворид шавед. Агар шумо ҳам хабаре доред, метавонед ба мо бинависед, таҳқиқ мекунем. Агар дуруст буд, ҳатман нашр мешавад. Телефонҳои моро дар вебсайт ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. Худо нигаҳбони шумо.